مهمانان گرامی، از همه شما خواهش کرده می شود از جاهای خود برخیزید. سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می دهد. سلام همکاران گرامی، مهمانان گرامی قدر، ما همه شما رو خیر مقدم میگوییم با مراسم با شکوه جایزه سپاری لیگ فوتبال تاجیکستان در سال 2023. Тепло приветствуем вас, уважаемые коллеги, дорогие гости, на ежегодной традиционной торжественной церемонии награждения лучших футболистов футбольной лиги Таджикистана. ҳама сола пас аз анҷоми мавсим масъулини федератсияи футболи тоҷикистон ва лигаи футболи тоҷикистон рафти мавсимро таҳлил намуда дар асоси он беҳтаринҳоро дар номинатсияҳои гуногун муайян ва қадрдонӣ месозанд. Действительно, этот футбольный год был обилен и очень насыщен на различные яркие и запоминающиеся события. Мы с Мехруваром, когда готовились к мероприятию, решили в самом начале немного погрузить вас в контекст и напомнить, какие яркие события происходили в этом году в нашем футболе. А потом, когда начали перечислять, подумали, что на это уйдут часы, друзья. Поэтому самые яркие, самые интересные футбольные моменты в этом году мы поместили в небольшой фильм, который скоро вам покажем. Хай, Джамиля азиз, ты чӣ мехости? Вақте ки футбол рушд мекунад, дастовардҳо ҳатман шоён ва зиёд мегарданд. Ва аз ҳама муҳим ин аст ки дар рафти мавсим, дар рафти сол як дастоварди футболи мо ноил гардед ки аз миёни дигар дастовардҳо андак фарқкунанда аст. мо ин ҷой ва ин дастовард ва ин пешравиро солҳои сол интизор будем. ин баромадани дастаи мунтахаби тоҷикистон бори аввал дар таърихи худ ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё аст. Дӯстони азиз, Джамиля, это называется причинно-следственная связь, яъне вақте ки кор ҳаст, натиҷа ҳатман мешавад. барои ҳусни оғоз бахшидан ба маросими тантанавии мо ба саҳна директори генералии лигаи футболи тоҷикистон муҳтарам Сайвалӣ Шоқурбонов даъват мегардад. Марҳабо. дӯстони азиз, ҳамкасбони муҳтарам, меҳмонони гиромӣ, ташрифи шуморо ба маросими натиҷагирӣ ва тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои лигаи футболи тоҷикистон дар соли 2023 шодбошу хайрамақдам мегӯям. хушбахтона лигаи футболи тоҷикистон дар заминаи ҳамкориҳои судманд бо федератсияи футболи кишвар ва дастгирии ҳамешагии муҳтарам роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон таи солҳои охир барномаҳои мушаххасро барои боз ҳам
بهتر گردیدن شرایط مادی و معنوی کلوب‌های فوتبال کشور عملی نموده ایستاده برای رسیدن به هدف‌های نهایی پیوسته تلاش می‌کنند. ضمناً باید قید کنم که فوتبال کلوبی در تاجیکستان و در خارج کشور روز تا روز معروفیت پیدا نموده از برآمد خود تأثیرات خوب می‌گذارند. باوری کامل دارم که سال آینده کلوب‌های فوتبال کشور از جمله کلوب فوتبال استقلال دوشنبه و روشن کلوب شأن و شرف فوتبال کلوبی کشور را در عرصه بین المللی با نتیجه های خوب معرفی خواهند کرد. اینچنین امید از آن دارم که رقابت های دسته ها در چمپیونات ملی و مسابقه های داخلی در موسم آینده جالبتر و رقابت پذیر خواهند گردید. با استفاده از فرصت مناسب از نام لیگ فوتبال تاجیکستان غالبان و جایزه‌داران و همه بهترین های لیگ فوتبال تاجیکستان را با دستاوردهایشان صمیمانه مبارکباد میگویم. همزمان از فرصت مناسب استفاده نموده سرپرستان، شریکان رشد لیگ فوتبال تاجیکستان و تمام کسانی که در رشد و انکشاف فوتبال ملی سهم ارزنده گذاشته ایستادند اظهار سپاس نموده امیدوارم در آینده نیز همکاری‌های دوجانبه و متقابلا سودمند در تحکیم روند ترقی و دستاوردهای بیشتری فوتبال کلوبی ادامه می‌یابند. در آستانه آغاز سال نو میلادی قرار داریم. همه شما را حاضرین گرامی با فرارسی سال نو تبریک و تهنیت نموده برایتان سلامتی، خوشبختی و در کار و روزگارتان کامیابی و سعادتمندی را تمنا دارم. سلامت و موفق باشید. Спасибо огромное за приветственную речь. Дорогие друзья, настал момент, когда мы все можем посмотреть небольшой короткометражный фильм о футболе в 2023 году. Внимание на экран. лигаи футболи тоҷикистон дар соли 2023 тадбирҳои саривақтии роҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистонро ҷиҳати тақвияти кори ҳамарӯза ва назорати мунтазами самтҳои марбут ба фаъолият амалӣ намуд. дар ибтидои мавсим комиссияи литсензиякунонии федератсияи футболи тоҷикистон аз вазъи тамоми бошгоҳҳои футболи кишвар дида намуда баъд аз вохӯрӣ бо роҳбарони шаҳру вилоятҳо барои мукаммалгардонии онҳо ба меъёрҳои низомномаи мусобиқот чораҳои зарурӣ андешида шудаанд. маросими қуръакашии мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон дар меҳмонхонаи румӣ бо ҳузури намояндагони дастаҳои лигаи олӣ ва якуми мамлакат баргузор гашт. 20 даста ибтидо муборизаро барои дарёфти мақомҳои ифтихорӣ дар минтақаҳои душанбе, суғд ва хатлон шурӯъ намуданд. дар мусобиқот 48 бозӣ ба қайд гирифта шуд. вохӯрии ниҳоӣ дар барҷгоҳи шаҳри ҳисор доир гашт ки клуби марказии варзиши артиш бо ҳисоби 2-1 дастаи регаттадазро дучори шикаст кард. дар соли 2023 тавонистанд ғолиби ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон шаванд. мусобиқаи ҷоми лигаи футболи тоҷикистон ибтидои соли равон дар шаҳри гулистон доир гашт ки он барои 10 дастаи лигаи олии мамлакат марҳилаи интихоби футболбозон ва давраи омӯзишиву мукаммалсозии тимҳои мамлакат ба мавсими нави футбол маҳсуб меёбад. имсол ҷоми мусобиқотро дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд ба даст овард. мақоми дуюм ба футболбозони ҳосилот насиб шуд. зинаи сеюмро бошгоҳи эсхата молӣ худ кард. дар коқи парфенон маросими қуръакашии чемпионати мамлакат миёни дастаҳои лигаи олӣ доир шуд ки шаҳомати хуби маҳбубияти футболро ифодаи амиқ менамуд. баъд аз ҳамин тантанаи идона дастаҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳарифони худро муайян намуданд ва барои хотимаи марҳилаи якуми бозиҳои мавсим корро боз ҳам беҳтар ба роҳ монданд. лигаи футболи тоҷикистон бо мақсади дар сатҳи баланд доир намудани мусобиқаҳои мавсим созишномаи ҳамкориро бо ширкатҳои 1xbet формула 55 ба роҳ монд ки ин тадбир дар самти беҳдошти кор натиҷаи дилхоҳ ба бор овард.
бо мақсади рушди футбол дар клубҳо татбиқи барномаҳои рақамӣ ва мутобиқ намудани низоми идора ва менеҷерии клубҳои лигаи олӣ ва якум, ҳамчунин дигар масоили мубрами соҳа ва хусусан бо мақсади пешгирии футболбозон ва варзишгарон аз гароиш ба зуҳурот ва падидаҳои номатлуб дар футбол ва дурӣ ҷустан аз тамоюл ба амалҳои ғайриварзишӣ ҷаласаҳои зиёди корӣ ва машваратӣ дар давоми сол доир карда шудаанд. курсу семинарҳои омӯзишиву амалӣ бо иштироки намояндагони дастаҳои лигаи олӣ, доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон, сармураббиён, мураббиён, духтурон ва дигар мутахассисони соҳаи футбол баргузор шуданд. тасдиқи литсензияҳои дараҷаи А, назорати допингӣ, ҳуқуқҳои танзимкунандаи фаъолияти футболбозон, тағйиру иловаҳо дар барномаи CMS, беҳдошти кори менеҷерҳои лигаи олӣ ҷиҳати шарҳу тавзеҳи навгониҳои барномаи класс, FIFA, Connect яке аз мавзӯъҳои муҳими сол маҳсуб меёфтанд, ки дар ин замина чандин бахшҳои омӯзишии дигар дар минтақаҳои ҷумҳурӣ ташкил карда шудаанд. дастаҳои номвари кишвар Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кӯлоб дар шаҳри Ҳисор дар доираи сабқати мусобиқаи Суперҷоми Тоҷикистон барои мухлисони футболи меҳан иди бошукӯҳи варзишӣ барпо карданд. ин дидор бо натиҷаи 0-1 ба нафъи бозингарони шаҳри Кӯлоб хатм шуд. мусобиқаи ҷоми ҷавонӣ дар шаҳрҳои Турсунзода ва Ҳисор баргузор шуд. дар марҳилаи ниҳоии он дастаҳои Регартадас ва клуби марказии варзиши Артиш нерӯсандӣ карданд, ки футболбозони вазорати мудофиа бо натиҷаи 1-0 комёб шуда соҳиби ҷом ва дигар инъомҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон гардиданд. марҳилаи интихобии мусобиқаи анъанавии ҷоми Тоҷикистон миёни 13 дастаи лигаи якум баргузор шуд, ки давраи муайянсозии ҳарифон дар меҳмонхонаи Ҷалолиддини Румӣ сурат гирифт. аз 22 дастаи иштирок дошта баъд аз баргузории 27 бозӣ натиҷаи аз ҳама шоистаи онро дастпарварони бошгоҳи Истиқлол соҳиб шуданд. онҳо дар иҷрои силсила зарбаҳои 11 метра ҳарифи азалии худ Равшани шаҳри Кӯлобро мувоҷиҳи шикаст намуданд. ҷоизаи навбати ин ҷоизаи даҳуми ҷоми Тоҷикистон барои дастаи Истиқлол аст. бозиҳои мусобиқаи лигаи якуми футболи мамлакат аз моҳи апрел шурӯъ гашта то нимаи моҳи ноябр идома ёфтанд. дар он 12 бошгоҳи мамлакат иштирок намуд, ки дар ин замина 132 вохӯрӣ ба қайд гирифта шуд. дастаҳои паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Истаравшани шаҳри Истаравшан ва Бахчии шаҳри Ҳисор ба комёбӣ мушарраф шуданд ва ду дастаи болозикр ҳаққи иштирок дар чемпионати лигаи олии футболи мамлакатро дар соли 2024 ба даст оварданд. дар соли 2023 10 дастаи ҷумҳурӣ миёни ҳайати ҷавонон барои муваффақият талош варзид, ки бошгоҳи футболи клуби марказии варзиши Артиш, Истиқлол ва Регартадас 3 ҷойи намоёнро ишғол намуданд. то ба интиҳои мавсим дастаҳои лигаи олии ҷумҳурӣ 110 бозӣ баргузор карданд. бошгоҳи навкори Эсқатаи шаҳри Хуҷанд барандаи медалҳои биринҷӣ шуд. тими Равшани шаҳри Кӯлоб имсол низ натиҷаи соли сипарӣ гаштаро ба даст овард. дар мақоми аввали ифтихорӣ дастаи соҳибтаҷриба Истиқлоли шаҳри Душанбе ҷойгир шуд. ин музаффарияти 12-уми Истиқлол дар чемпионати лигаи олии футболи мамлакат ба шумор меравад. дар соли равон вохӯрии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо роҳбарони шаҳру вилоят, вазорату муассисаҳои гуногун, ниҳодҳои идоракунандаи соҳа, собиқадорону мутахассисони футбол баргузор шуд. мушкилоти ҷойдоштаи футбол, масъалаҳои муҳими рушди соҳа, таъмини оммавияти футбол, амалисозии барномаи давлатии рушди футбол барои солҳои 2022-2026 дар тамоми қаламрави мамлакат, ташвиқу тарғиби мақсадноки ин навъи варзиш мавриди таҳлили амиқ қарор дода шуд.
роҷеъ ба таъмиру азнавсозии майдонҳои варзишӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ будани онҳо, муҳайё сохтани шароити муносиби тамрин, беҳтар намудани вазъи феълии бошгоҳҳои футболи кишвар, ҷалби мутахассисони баландихтисос ва ҳамаи масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. умедворем ки ин вохӯрӣ дар масири комгориҳои соли 2024 замина гузошта маҳз ҳамин тадбири саривақтии президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ имкониятҳои зиёдро ҷиҳати рушди бемайлони футбол дар қаламрави ҷумҳурӣ ба вуҷуд меоварад. ва дӯстони азиз, акнун бевосита шурӯъ менамоем муайянсозии беҳтаринҳоро дар номинатсияҳои гуногун ва қадрдонии онҳоро. Шурӯъ мекунем аз Лигаи аввали Тоҷикистон. И в первой лиге был в этом году очень интересный сезон, как в прошлом году в Англии. Очень долгое время лидировала одна команда. Все уже думали, что вот-вот либо победа достанется Лей, либо они точно попадут в высшую лигу. Но борьба есть борьба. Все, конечно же, хотят побороться за то, чтобы получить место в самой элитной лиге. И получилось так, что эта команда сдала позиции. Но, тем не менее, это было очень зрелищно и очень ярко. воқеан ҳам муқоисаи олиҷаноб монанде ки Арсенал мавсими гузашта қисмати бештари вақт дар садри ҷадвал буд, аммо ниҳоят чемпион нашуд. Дастаи Ҳулбук бошад дар ҳамин мавсим монанди соли гузаштаи Англия дар садри ҷадвал қарор дошт. хелом наздик буд баромадан ба Лигаи олии мамлакат, аммо дар бозиҳои охирӣ натиҷаҳои ғайриқаноатбахш сабаб шуданд ки онҳо ду дастаи дигарро аз худ пеш сар доданд. Дастаҳои Паншер ва дастаҳои Истарафшан роҳ ёфтанд ба элитаи футболи тоҷик. И перед тем, как определить лучшего тренера и лучшего игрока первой лиги, дорогие друзья, давайте торжественно поздравим лучшего бомбардира. Лучшим бомбардиром турнира стал Шохин Боев из Яванского Мухира с 33 забитыми мячами. Давайте поаплодируем. Для награждения лучшего бомбардира первой лиги 2023 на сцену приглашается директор государственного телеканала Душанбе HD Маруф Окилов. Мамо бошад ба сала даъват менамоем беҳтарин нишонзари мусобиқаро Шоҳин Боевро. як чизро гуфтанӣ ҳастам. пеш аз бозии охирини мавсим Шоҳин Боев ва Илҳом Баротов 31 голи баробар доштанд. дар бозии охирин тақдири ин ҷоиза ҳал мешуд ва Шоҳин Боев дар бозии охиринаш дубл ба самар расонид ва ҳамин тариқ бо 33 гол беҳтарин нишонзани мусобиқа гардид. воқеан ҳам бисёр ҷолиб буд тамошо кардани пойгаи нишонзанҳо миёни Шоҳин ва худи Илҳом Баротов шона ба шона, қадам ба қадам баробар мерафтанд ва танҳо як бозии охирин ҳамаро ҳаллу фасл кард. муборак бошад. ва акнун ҳозирини гиромӣ, фурсате фаро мерасад ки мо номзадҳоро ба унвони беҳтарин мураббии мавсим дар Лигаи аввал фаҳмем. ҳама таваҷҷӯҳ ба экран. номзадҳо ба унвони беҳтарин мураббии мавсими Лигаи аввали Тоҷикистон: Боир Эгамбердиев, Шуҳрат Шамсиев ва Юсуф Рабиев. барои эълон кардани исми беҳтарин мураббии мавсим ба санад даъват карда мешавад раиси комиссияи назоративу санҷишии литсензиякунунии Федератсияи футболи Тоҷикистон Далер Қобилзода. Боир Эгамбердиев сармураббии дастаи Паншер ки бошгоҳашро чемпиони Лигаи аввали Тоҷикистон кард, беҳтарин мураббии мавсим дар Лигаи аввал эътироф мегардад. муборак бошад. устод ҷоиза муборак бошад ва ҳамзамон мо
аз номи Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи кишвар шумо ва дастаатонро хушомадед мегӯем ба Лигаи олии Тоҷикистон мавсими 2024. Албатта ҳоло марҳилаи литсензиякунонӣ ҳаст. Ба ҳар сурат аз ҳозир табрик мекунем. Переходим к следующей номинации. Теперь вашему вниманию представляются претенденты на звание лучшего игрока сезона в первой лиге. В этой номинации представлены Ильхом Баротов из Таравшан, Абубакр Сулаймонов, Аркчи и Мухаммад Ризомов Пантшер. Для объявления лучшего игрока сезона в первой лиге на сцену приглашается генеральный директор «Формулы-55» Бахром Почоев. беҳтарин бозингари Лигаи Якум Баротов Илҳомҷон. Илҳомҷон Баротов, капитан ва ҳамлавари дастаи Тарафшан, беҳтарин бозингари мавсим эътироф мегардад. бояд гуфт ки Илҳом Баротов қаблан беҳтарин бозингари Лигаи олӣ низ гардида буд. Акнун Лигаи аввал ҳам фатҳ мешавад аз ҷониби Илҳом. муборак бошад. Михрувар, что ж, настало время перейти к молодежному первенству. розӣ ҳастам. бед акнун ба мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонон гузарем. барои чӣ ман таваҷҷӯҳи калон дорам ба ин мусобиқа? ростӣ солҳои пештар вақте ки мо дар маросими ҷоизасупорӣ қадрдонӣ мекардем баъзе аз футболбозони дастаҳои дублро ба истилоҳ, ин мавсимҳо ман онҳоро дар ҳаятҳои асосӣ мебинам. яке аз кашфиётҳо дар истиқлол аст муҳофизатгари марказӣ. ҳама хуб ӯро медонем. Содиқҷон Қурбонов ки аз дубли даста баромад. клуби марказии варзиш артиш пур аз бозингароне аст ки дар ҳаяти асосияш ин мавсим ки солҳои пештар маъз дар ҳаяти ҷавонон бозӣ мекарданд. яъне ки дубл заминае аст барои дастаҳои пурқувват, барои дастаҳои Лигаи олӣ ва барои ҳунарнамоии волои онҳо дар оянда. барои ҳамин таваҷҷӯҳ ба Лигаи ҷавонон ё худ мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонони дастаҳои Лигаи олӣ хело ва хело муҳим аст. Все верно. Хороший игрок отличается тем, что с каждым годом становится лучше и лучше. Дублеры, за которых мы видели в прошлые годы, за которыми мы наблюдали, сейчас уже активно привлекаются в основную команду. И настало время определить лучших бомбардиров. Лучший бомбардир определен. Давайте мы поздравим его и пригласим сначала на сцену Анвара Мирзоева, член исполнительного комитета Федерации футбола Таджикистана, для того, чтобы наградил Рустама Давлатова из ЦСКА. Беҳтарин нишонзари мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонон Рустам Давлатов аз клуби марказии варзиш артиш. Рости ман гуфтам камбир мекушадам ки хеле камтар барвақтар шуд. аз фурсат истифода бурда ҳама шумо оилаи футболи калони Тоҷикистонро бо муносибати соли нав табрик гӯям, соли наве ки меояд ва ба ҳама шумо хоҳонам ки дар соли нав мо ғалабаҳои зиёдтар кунем. Барои чӣ? Барои ки ҳар як сармураббӣ, ҳар як мураббӣ ки дар ин ҷо аст, дар Лигаи аввал ва Лигаи олӣ, барои ҳамин меҳнати онҳо аст ки дастаи мо дар чемпионати Осиё, дар ҷоми Осиё бозӣ мекунад. барои ҳаминам ман ба шумо дар соли 2024 орзу мекунам ки ҳама орзуи дар дил доред ҷомаи амал бошад. раҳмат. Рустам Давлатов, лучший бомбардир молодежного первенства. акнун мегузарем ба номинатсияи навбатӣ беҳтарин мураббии мавсим дар мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонон. Итак, в номинацию «Лучший тренер» представлены Шамсидин Косимов, ЦСКА, Рустам Курбонов, Истиклол, Фарход Холбеков, Ригар Тадас. И для объявления лучшего тренера на сцену приглашается член исполкома Федерации футбола Таджикистана Фатхулло Джалилов. беҳтарин мураббӣ Қосимов Шамсидин. Шамсидин Қосимов, сармураббии дастаи ҷавонони клуби марказии варзиш артиш, ки имсол бо шогирдони худ ду ҷоиза ба даст овард.
худи мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонон ва ҷоми ҷавонӣ ба онҳо муяссар гардид. беҳтарин мураббӣ эътироф мегардад. муборак бошад. басо рамзист ки собиқ капитани худи клуби марказии варзиши артиш имрӯзҳо ба ҳайси мураббӣ дар системаи даста кору фаъолият бурда истодааст ва воқеан ҳам кораш назаррас аст. чун натиҷа Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи миллӣ ӯро беҳтарин мураббӣ дар мавсим қадрдонӣ карданд. ва акнун бошад мо номзадҳоро ба номинатсияи беҳтарин бозингари мусобиқа муайян мекунем. ҳама таваҷҷӯҳ ба экран. номзадҳо ба унвони беҳтарин бозингари мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонон: Муҳаммад Назриев Истиқлол, Асадбек Ҷурабекзода клуби марказии варзиши Артиш ва Ҷаҳонгир Ҷураев Эсхата. барои муайян ва эълон кардани беҳтарин бозингар ба саҳна даъват карда мешавад узви кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон Шариф Назарови Достон. С наступающим Новым годом! Надеюсь, что таджикский футбол в 2024 году завоюет самое почетное место в европейском футболе и в азиатском также. Поздравляю еще раз! Мухаммад Назариев. як бори дигар Муҳаммад Назриев аз дастаи ҷавонони Истиқлол беҳтарин бозингари мусобиқаи ҳаятҳои ҷавонон мегардад. муборак бошад. ҷоиза дават менамоем мо ҷоизадорро ба саҳна барои қадрдонӣ. аз дасти Шариф Назаров ҷоиза гирифтан фоли неке дорад барои ҳар як футболбози ҷавон. воқеан ҳам миёни ин се бозингар фикр мекунам ки дар овоздиҳӣ рақобати шадид буд. ҳам Асадбек Ҷурабекзода, ҳам Ҷаҳонгир Ҷураев худро бисёр хуб муаррифӣ карданд ин мавсим. ва Асадбек аллакай ба ҳайати асосии клуби марказии варзиши Артиш ҳам ҷалб мешавад. Муҳаммад Назриев ҳам дида мешавад ки аллакай оҳиста оҳиста замина мегузорад барои роҳ ёфтан ба дастаи асосӣ. хуб, соли ҷорӣ бо дастгирии бевоситаи роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар Лигаи олии мамлакат системаи ВАР ҷорӣ гардид. акнун доварони мо низ монанд хориҷа дар ҳолатҳои баҳснок метавонанд ки аламни ишораро кунанд. мераванд ва пас аз он хулоса мебаранд. бисёр фаъолона ҳоло истифода нашуд. барои чӣ? барое ки доварони мо сатҳи ва касбияти доварияшон воқеан дар сатҳи баланд аст ва каме дар каме аз ҳолатҳое буд ки ВАР воқеан ҳам сахт лозим шуд. И каким бы классным, крутым помощником не был ВАР, сегодня его в списке номинантов на звание лучшего арбитра сезона нет. В этой номинации сегодня представлены следующие судьи ФИФА: Сайёд Зайнидинов, Гулмуроди Саадулло и Хуршед Дадабоев. барои эълон кардани беҳтарин довари мавсим ба саҳна даъват карда мешавад раиси кумитаи тартибу интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистон Тоҳир Нурзода. беҳтарин довар дар соли 2023 Сайёдҷон Зайнидинов. Сайёдҷон Зайнидинов қаблан ҳам беҳтарин довари мавсим эътироф гардида буд. солҳои 2020 ва 2021 ҷоизаи навбатӣ муборак бошад. муборак бошад. воқеан бисёр мушкил буд фикр мекунам интихоб кардан ҳар се доварон дар дараҷаи фифа.
ҳарчанд бисёр мавсими бобарор доштанд, бале доварон ҳам рақобат доранд, доварон ҳам мавсими бобарор доранд, бозиҳои мушкил доранд. ва то андозае мо медонистагӣ ҳамаи мо ҷомеаи футболӣ ҳастем, медонем ки дар майдон аз ҳама зиёд кӣ медавад? албатта ки довар. хуб дӯстони азиз, аллакай дар якчанд номинатсияҳо мо ҷоизадоронро муайян кардем, қадрдонӣ намудем. фикр мекунам ки як лаҳзаи фароғатиам шавад бисёр қуллай ва саривақтӣ мешавад. барои болида табии мову шумо ба саҳна даъват месозем ситорачаи дурахшони эстрадаи худамонро Меҳрангез Ҳасанзод. Под ваши бурные аплодисменты. زخمی تر از همیشه از درد دل سپردم سرخورده بودم از عشق در انتظار مردم با قامتی شکسته از کوله بار غربت در جستجوی مرهم راهی شدم زیارت رفتم برای گریه رفتم برای فریاد مرهم مراد من بود کعبه تو را به من داد خدا رسیده ای که تمام عشقی در جسم خالی من روح کلام عشقی ای که همه شفایی در این بیریایی پیش تو مثل کام تو مثل کربایی هر ذره از دلم را با غصه زدی بند این چینه شکسته از تو گرفته پیوند ای تکیه گاه گریه ای هم صدای فریاد ای اسم تازه من کعبه تو را به من داد شکستم اما هنوز طلایی طوفان حریف من نیست وقتی تو ناخدایی بالاتر از شفایی از هرچه بد رهایی ای شکل تازه عشق تو هدیه خدایی تو نفس کشیدن یعنی غزل شنیدن رفتن به اوج قصه بی بال و پر پریدن ای تکیه گاه گریه ای هم صدای فریاد ای اسم تازه من کعبه تو را به من داد ای تکیه گاه گریه ای هم صدای فریاد ای اسم تازه من کعبه تو را به من داد کعبه تو را به من داد
بیاد اکنون امکانیت باشد اکاپلا можно 4 строчки. پیش از همه میخواستم درود خود رو به یک و یک شما برسانم و تبریکات خود را بهر جایزه های گرفته‌تان برسانم. دیروز وقتی تمرین راست دیگه خواهش کردند که اکاپل نسرایم بسیار فکر کردیم چون چی سرود باشد در چی موضوع باشد چون فراگیر باشد موضوع امروزه را لیکن به خلاصه آمدیم که یک سرود خونیم در واسه مادران عزیز چون اگر اونا نبودن امروز ما هم در اینجا نبودیم. سلامت باشید. چادرت از گریه تر شد عمر تو با گریه سر شد عمر تو با گریه سر از دو چشمت خواب رفت و خنده های تو نظر شد خنده های تو نظر بغچت بردوش خسته ای پریشان ای مهاجر ای پریشان ای مهاجر ای زن ای مظلوم تاریخ ای تمام شب مسافر ای تمام شب مسافر ای زن ای مظلوم تاریخ ای تمام شب مسافر ای تمام شب مسافر مادرم ای مادرک خاکت شوم خاکت شوم خاک اندوه دل پاکت شوم مادرم ای مادرم خاکت شوم خاکت شوم ای خاک اندوه دل پاکت شوم. آباد باشه. کافکوبیان شما دوستان عزیز مهرانگیز حسن زاد سربال باشه مهرانگیز جان ما میکروفون رو از دست شما بگیریم. Я так красиво не спою, но тем не менее к нашей следующей номинации перейду и к следующему блоку. Друзья, во всем мире говорят, что самая сильная интрига прослеживается в турецких фильмах. Видели бы во всем мире и следили бы во всем мире за нашей высшей лигой в этом году. Если с чемпионством было все более-менее понятно ближе к концу, то вот что касается 2-го, 3-го, 4-го места, а именно этой борьбы очень интригующей между Равшаном, Эсхатой и Куктошем, это было и вправду зрелищно и очень волнительно. Тем более все те хитросплетения, о которых мы сейчас говорили с Мехруваром за кулисами, что вот эта победа повлияла бы на ту победу, следующая победа на эту победу, можно просто запутаться в один миг, но для любителей и ценителей футбола все ясно. И вот сейчас мы будем награждать самых лучших в высшей лиге. Это очень, мне кажется, торжественный и важный момент. دوم سوم چهارم جای مبارزه شدید داشت الان معنی داد اون است که لیگ اولی ما را تا بانوان تماشا میکنند و خیلی سزاوار است. خب برای چه جذابیت در چی بود؟ همه ما جامعه فوتبالی این چیز را خوب میدونیم. با چمپیونی الان نسبتا نزدیکتر به انجام موسم همش فهمو. اما زینه دوم اسخاتا روشن، زینه سوم کوکتوش اسخاتا. یک دسته غولی باید اینش میبرد دیگرش میفراید این دسته باخت میکند از استقلال میفراید و اش میبراید یعنی که وریانت هایی که میگن وریانت развития событий یک چند تا یک باره و این هم به مراتب لیگ اولی ما و عموما مسابقه ما رو جذاب میسازد دقت جلب کننده میسازد که تا آخرین دورها معلوم نیست که دسته دوم کدام میشود که به مسابقه های آسیایی میرود کی میشود زینه سوم و کی میشود زینه چهارم زینه پنجم فایزکند بر راحت ایستاده است دیگر دسته ها باشد مبارزه رو تا آخرین دورها بردند و اکنون باشد ما میگذاریم با جایزه سپاری در
бахши Лигаи Олии Тоҷикистон ва шурӯъ мекунем аз номзадҳо ба унвони беҳтарин дарвозабони мавсим. Номзадҳо ба таври зайл муайян шуданд. Евгений Гриценко, Равшан Никулов, Суроб Хуҷа Юсупов, клуби марказии варзиш Артиш ва Рустам Ятимов Истиқлол. Барои эълон кардани исми беҳтарин дарвозабони мавсим ба сана даъват карда мешавад муовини аввали раиси Федератсияи футболи вилояти Хатлон Исроил Шарипов. Марҳабо. ҳамкасбони азиз, меҳмонони гиромӣ, ҳамаи шуморо бо фарорасии соли нави мелодӣ табрику таҳният гуфта, ба ҳар яки шумо сиҳату саломатӣ, хонавободӣ ва ҳама хушиҳои зиндагиро таманно дорам. Рустам Ятимов, дарвозабони беҳтарини Лигаи Олӣ. Ягон кас магар шубҳае дошт? яке аз беҳтарин бозигарон дар рафти мавсим Рустам Ятимов аз сабаби дар ҷамоатҳои дастаҷамона дар хориҷи кишвар қарор доштан бо ҳайати мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов нест, намояндаи даста ҷоизаро ба ҷояш мегирад. Передаем большой привет Рустаму Ятимову и, конечно же, поздравляем его с заслуженной наградой. Наша следующая номинация – это «Лучший защитник высшей лиги». И в номинации представлены Содикджон Курбонов, Холмурод Назаров и Офори Самуэль. Дорогие друзья, для награждения и выявления победителя на эту сцену приглашается технический директор Федерации футбола Таджикистана Салохиддин Гафуров. беҳтарин ҳимоятгари Лигаи Олӣ Назаров Холмурод. Холмурод Назаров монанди Рустам Ятимов дар машқҳои дастаҷамӣ дар хориҷи кишвар аст. бояд гуфт ки бисёр бозии хуб дошт капитани равшан дар Лигаи Олӣ, дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ва бозии боварибахши ӯ боис шуд ки ӯро ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон даъват карданд. мегузарем як хат болотар ба мавқеи наздиктар ба маркази майдон. номзадҳо ба номинатсияи беҳтарин ним муҳофизатгари мавсим ба таври зайл муайян шудааст. Эҳсон Бобоев Хуҷанд, Алишер Шукуров Куктош ва Амадонии Камолов Истиқлол. барои эълон кардани исми беҳтарин ним муҳофизатгари мавсим ба саҳна даъват карда мешавад узви кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон Бароталӣ Ҳамидзода. мехостам пеш аз спордани ҷоиза дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки баъди 2 ҳафта баромадашро сар мекунад бо як кафкубиҳои шумо ба онҳо муваффақият хоҳонем. беҳтарин нимҳоятгари Лигаи Олӣ Амадонӣ Камолов. Амадонӣ Камолов ӯ низ дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон қарор дорад. дар хориҷи кишвар барамин директори дастаи Истиқлол ҷоизаро қабул менамад аз дасти Бароталӣ Ҳамидзода. муборак бошад. воқеан ҳамисор мавсими бобарор ва пурсамар дошт. Амадонӣ бозиаш ҳам назар аст на танҳо дар дохил балки дар хориҷи кишвар ҳам буд. мегузарем ба номинатсияи навбатӣ ё худ
беҳтарин ҳамлагари мавсим. се номзадҳо ба таври зайл муайян шуданд. Манучер Ҷалилов Истиқлол, Бахтиёр Зарипов Эсхата ва Азизбек Султонов Куктош. Для награждения и выявления лучшего нападающего на сцену приглашается генеральный директор футбольной лиги Таджикистана Сайвали Шокурбонов. беҳтарин ҳамлагари лигаи олӣ Манучер Ҷалилов. Манучер Ҷалилов яке аз сарҷойдатарин бозингарони тоҷик дар замони муосир. беҳтарин ҳамлавари мавсим эътироф мегардад. пазмони бозиҳои Манучер шудаем. Манучер Истиқлол мунтахаби Тоҷикистон туро сахт интизор ҳастанд. Пазмонем. Поздравляем. И наша следующая номинация – это номинация об иностранных игроках. Легионеры, друзья. Сейчас будет выявлен лучший легионер сезона в высшей лиге. В номинации представлены Евгений Гриценко Равшан, Анани Жулиус Кваси Куктош и Офори Самуэль из Равшана. ва барои эълон кардани беҳтарин бозингари хориҷии лигаи олии Тоҷикистон ба санад даъват карда мешавад дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Фурқат Ахмеджанов. беҳтарин бозингари хуруҷӣ Гриценко Евгений. Евгений Гриценко дарвозабони бошгоҳи Равшани Куло беҳтарин бозингари хориҷӣ эътироф мегардад. бояд гуфт ки дар гурӯҳе ки Равшан дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баромад мекард, Евгений Гриценко дарвозабоне буд ки камтарин шумораи голҳоро сар дод. Жень, мы напоминаем, что на Кубке АФК ты пропустил в группе меньше всех. Поздравляем, Евгений. Женя! Но мы тебе просто напоминаем. Скромный Не за что. Евгений, я помню. Друзья, переходим к следующей очень важной номинации. Мы не раз говорили уже о том, что тренеры — это и отцы, и бабушки, и мамы, и все-все-все прям в футболе. От них очень многое зависит. И на одной из пресс-конференций Петр Сегарт как-то ответил журналистам и сказал: вот, например, когда моя команда выигрывает, все хвалят футболистов. Когда она проигрывает, все винят в этом меня. Все всегда на меня нападают. Поэтому и с психологической точки зрения, и с точки зрения мотивации, вообще деятельность тренера, она очень сложна, но очень ценима всеми нами. Поэтому следующая номинация – это лучший тренер высшей лиги. Номзадҳо: Игорь Черевченко, Тоирҷон Муминов ва Ҷалолиддин Маҷидов. Барои эълон кардани беҳтарин мураббии мавсими лигаи олӣ ба санад даъват карда мешавад ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов. беҳтарин мураббии лигаи олӣ дар соли 2023 Игорь Черевченко, дастаи Истиқлол. Игорь Геннадьевич Черевченко ки имсол Истиқлолро то ба чемпионӣ бурда расонид, беҳтарин мураббӣ эътироф мегардад. аз сабаби набуданашон дар кишвар ба ҷояшон Алишер Тухтаев, мураббии дастаи Истиқлол, ҷоизаро қабул мекунад.
Что ж, переходим к нашей следующей номинации. И здесь сразу выявлен лауреат. Это человек, который занял почетное, точнее, получил почетное звание лучшего бомбардира сезона высшей лиги. Конечно же, это Алишер Джалилов «Истеклол». Приглашаем на сцену. алишер ҷалилов албатта дар ҳайати мунтахаби тоҷикистон қарор дорад. Барои қадрдонӣ ба сана даъват карда мешавад Увайдо Давлатбеков, директори Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон. Поздравляем Алишера Джалилова. Большой привет. Друзья, давайте громко поаплодируем. Видеозаписи все увидят. Спасибо огромное. воқеан ҳам мавсими олиҷаноб дошт. Алишер ба ҳайси капитан Истиқлолро пеш мебурд. Дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон низ бозиҳояш бисёр назаррас буданд дар ҳамин мавсим. аллакай сатҳи бозии худро кайҳо исбот кардаасту, аммо ин мавсим дар баробари оне ки яке аз лидерони даста аст, боз ҳамчун нишонзан худро нишон дод ва беҳтарин нишонзани мавсим гардид. Дорогие друзья, у нас вновь музыкальная пауза, ведь у нас сегодня большой праздник. На эту сцену приглашается очень талантливый исполнитель, звезда таджикской эстрады, голосистый, замечательный Зафар Абдуалимов. Встречайте! Девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Встретил девушку, полумесяцем бровь, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. چشمش این نخوره عقلم را بود خالی سیاه دل پاره کرد تقی نگاه عقلم را بود خالی سیاه دل پاره کرد تقی نگاه свет пройду, но найду я любовь. На щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла.
ташаккури зиёд Зафар Абдуалимов, яке аз шахсоне ки дар арсаи байналмилалӣ низ ҳамчун аъзои ҳакамон аз номи Тоҷикистон иштирок мекунад ва метавонем бигӯем ки яке аз устодони санъаткорони ҷавони тоҷикам ҳаст. Дорогие друзья, сейчас мы переходим к специальным наградам от Федерации футбола Таджикистана. И за весомый вклад в развитие футбола в стране. Специальная награда от Федерации футбола Таджикистана присуждается главному тренеру Равшана Тоиру Муминову. барои тақдим кардани ҷоизаи махсус аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ба сана даъват карда мешавад директори техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон Салоҳиддин Ғафуров. боз як ҷоизаи махсуси дигар дар баробари Тоир Муминов тақдим карда мешавад ба беҳтарин нишонзани мунтахаби Тоҷикистон Манучер Ҷалилов. Для вручения специальной награды на сцену приглашается генеральный секретарь Федерации футбола Таджикистана Фуркат Ахмеджанов. муборак бошад ба Манучер. воқеан ҳам ин ҷоизаи махсус бисёр муҳимияти калон дорад барои ҳар як нафаре ки тақдим карда мешаванд онҳо. муборак бошад. ва дӯстони азиз, рушд кардан ба танҳоӣ дар замони муосир бисёра мушкил, қариб ки ғайриимкон аст. барои ҳамин Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи Тоҷикистон бо ширкатҳои гуногун ҳамкориҳои зич ва мутақобилан судманд ба роҳ мондааст баҳри пешравӣ, баҳри рушди босуръати футболи кишвар. ва барои қадрдонии шарикони мо ба санад даъват менамоем директори генералии Лигаи футболи Тоҷикистон Сайвали Шоқурбоновро. На сцену приглашаются все партнеры и самые преданные коллеги, спонсоры этого сезона. Друзья, Формула 55. Просим представителя выйти на эту сцену. Также на сцену приглашается представитель. На сцену приглашается представитель компании «Сиома». шарикони иттилоотии мо, телевизиони варзиш, ҷоиза навбатӣ ба телевизиони футбол аст. дарҳол спорем. Благодарим за информационную поддержку и телеканал «Варзиш», и также телеканал «Футбол». Спасибо огромное. як омори бисёр аҷибе ҳам аст. агарчи солҳои пеш фарогирӣ ва инъикоси бозиҳо дар як давр 2 ё 3 бозӣ ба таври максималӣ мешуд, дар ҳамин мавсим қариб ки ҳар давр ҳамаи бозиҳо ба таври мустақим намоиш дода мешавад. ба санад даъват карда мешавад намояндаи Сиома Мол. Благодарим за поддержку и надежное сотрудничество. бояд гуфт ки таъмин кардани ҳамин толори бошукӯҳ низ маҳз бо дастгирии рӯбарияти ширкати Сиома Мол аст.
ва ҳамчунин яке аз сарпарастони расмии ин мавсим ширкати 1xbet ки мутаассифона намояндаашон имрӯз нестанд, аммо мо ҷоиза ва қадрдонии онҳоро ҳатман бурда мерасонем. шарикони расмӣ, сарпарастони мо, миннатдории бепоён барои дастгирии футболи тоҷик. ҳамқадам якҷоя ба рушд ва ба сатҳи баланди фатҳи қуллаҳои баландтарини футболи ҷаҳонӣ якҷоя даст ба даст, шона ба шона. И в завершении нашей церемонии награждения у нас самый интригующий, самый важный момент. Прямо сейчас будет определенно лучший игрок 2023 года в Таджикистане. номзадҳои беҳтарин бозингари мавсим дар экран. Рустам Ятимов Истиқлол, Алишер Ҷалилов Истиқлол, Холмурод Назаров Равшани Кулоб. ва барои эълон кардани беҳтарин бозингари мавсим ба саҳна даъват карда мешавад ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Алишер Урунов. Уважаемый Алишер Урунов, назовите нам имя лучшего из лучших. Рустам Ятимов. В этом году был самой обсуждаемой персоной Таджикистана в сфере спорта. Как он реагировал на удары Криштиану, как он его разозлил. Действительно лучший. Поклонники назвали Рустама в социальных сетях с настоящей стеной. Рустам Ятимов дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон қарор дорад. Барои ҳамин шахси қариб ҳамном Рустам Ҳакимов ҷоизаро ба ҷои онҳо гирифтанд. Муборак бошад. ҳозирини гиромӣ, ҳамкасбон, муҳтарам меҳмонон, ҳамаи онҳое ки ба бузургтарин бозии варзиши футбол алоқамандӣ доранд, аз номи муҳтарам роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи Тоҷикистон ба ҳамаи шумоён изҳори сипоси самимона барои иштироктон таманнои онро дорам ки дар соли 24 ҳамаи шумо якояки шумо дар навбати аввал рӯзгори обод дошта бошед. Саломат бошед. ва Алишер Додоҷоновичро хоҳиш мекунем ки тарк накунанд саҳнаро. мо як анъана дорем, ҳама сола ҳамаи ҷоизадоронро мо ба саҳна даъват менамоем барои акси хотиравӣ. марҳамат, ҳамаи шуморо даъват менамоем. ҳозирини гиромӣ, меҳмонони олиқадр, дар ҳамин ҷо қисмати расмӣ маросими ҷоизасупории Лигаи футболи Тоҷикистон 2023 ба анҷом мерасад.